дар талотуми зиндагии муосир омӯзиш ва тарбия ҳамеша ниёз ба ҷое дорад ки муҳити созанда, устодони фидокор ва муҳаббати беинтиҳо ба насли наврасро дар худ ҷой дода бошад. яке аз чунин муассисаҳо ки имрӯз дар сатҳи ҷамоати диҳоти Фароб бо фаъолияти пурмаҳсул ва собиқаи бӯи таърихӣ эътироф гардидааст, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 мебошад. ин мактаб соли 1968 сохта шуда дар тӯли беш аз 5 даҳсола ҳамчун маркази маърифат ва рӯшноии дониш ба ҳазорон нафар шогирдҳо хизмат намудааст. бо бунёди се бинои ягошона муассиса тавонистааст фазои муназзам ва омӯзиши муносибро барои хонандагон ва омӯзгорон муҳайё созад. имрӯз дар муассиса 1371 нафар хонанда таҳсил мекунад. муассиса дорои 25 синфхона мебошад ки 5 тои онҳо фаннӣ мебошанд. забон ва адабиёти тоҷик, забони англисӣ, математика, технологияи иттилоотӣ, синфи ибтидоӣ, таълимоти ибтидоӣ. ҳамчунин мактаб дорои китобхона аст ки дар он хонандагон ба хондани китобҳои дарсӣ ва бадеӣ ҷалб мешаванд. китобхона ҳамчун манбаи маърифат ва таҳкими тафаккури илмии шогирдон нақши муҳиме мебозад. дастовардҳои ҳар як муассисаи таълимӣ аз омӯзгорони он сарчашма мегирад. дар мактаби рақами 10 69 нафар омӯзгор фаъолият доранд. ин теъдод имконият медиҳад ки синфҳои зиёд бо омӯзгорони тахассусӣ таъмин бошанд ва сифати таълим дар сатҳи хуб нигоҳ дошта шавад. омӯзгорони мактаб бо эҳсоси баланди масъулият, таҷрибаи назаррас ва меҳру муҳаббат ба касбу хонандагон фаъолияти самаранок доранд. шогирдон зери роҳнамоии чунин омӯзгорон имконият меёбанд ки на танҳо дониш андӯхта, балки ҳамчун инсони комил тарбия ёбанд. яке аз муҳимтарин ҷузъҳои тарбия ки дар қатори омӯзиш аҳамияти калон дорад, тарбияи ҷисмонӣ мебошад. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 дорои майдони варзишӣ мебошад ки дар он дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ, машқҳои варзишӣ ва чорабиниҳои варзишӣ гузаронида мешаванд. ин имкон медиҳад ки хонандагон ҳам солимии ҷисмонӣ ва ҳам рӯҳияи мусобиқаҷӯиро дар худ парвариш диҳанд. дар соли таҳсилии 2023-2024 43 нафар хонанда муассисаро хатм карданд ки аз ин шумора 17 нафар ба муассисаҳои таҳсилоти олии кишвар дохил шуданд. 6 нафар ба хизмати ҳарбӣ сафар баргаштанд. ин нишон медиҳад ки насли таҳсилдидаи мактаб на танҳо барои идомаи таҳсил, балки барои хизмат ба ватан низ омода аст. ҳамзамон дар ҳамин сол як нафар хонандаи фаъол дар озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноии китоб аст иштирок намуд ки ин гувоҳи азму кӯшиши муассиса дар рушду ҳавасмандсозии хонандагони болаёқат мебошад. бо назардошти ҳамаи ҷанбаҳо аз таърихи бунёд то шароити таълимӣ, аз иштироки хонандагон дар озмунҳо то теъдоди хатмкунандагони муваффақ, метавон бо итминон гуфт ки муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 сазовори ҷои дуюм дар даври аввали озмуни таълимгоҳи беҳтарин дар сатҳи ҷамоати деҳоти Фароб мебошад. ман Раҳимов Мудассир, ман дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 мехонам. ман дар олимпиадаҳои байни мактабӣ иштирок карда ва ҷои аввалро сазовор шудам ва дар ояндаам кӯшиш мекунам ки дар озмунҳои шаҳрӣ вилоятӣ иштирок кунам. ман Мансур Аҳмад хонандаи синфи 9 В мебошам. аз мактаби миёнаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 мебошам ки дар олимпиадаи байни мактаби фанни география иштирок карда ҷойҳои намоёнро ишғол кардам ва мен мехоҳам ки дар шаҳр, вилоят ва ҷумҳурия дар олимпиадаҳо иштирок кунам. ман Нуриддинов Маҳмуд, хонандаи синфи 9 А, мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 иштирок дорам ва ман дар озмуни байни мактабӣ аз фанни таърих ва ҳуқуқ таҳсил кардам ва ман мехоҳам ки бар дигар озмунҳои шаҳрӣ вилоятӣ мехоҳам иштирок намоям. من طاهرزاده مشین خواننده صنف هفتم به مؤسسه مذکور. من سال گذشته در آزمون فروغ سوپ دانایی کتاب است اشتراک کردم در دبیر شهری ولی صاحب جای نگشتم. از این رو هفتاد نیستم. در مؤسسه خودمان باشد میشود آزمون ها بین مکتبی در آنجا صاحب جای میگردم و کوشش دارم که در آزمون فروغ سوپ دانایی شرکت نموده صاحب جای نمایم کرد. من جمعه خودزاده سیحانه خواننده صنف هشتم می باشم. من در آزمون‌های بین مکتبی اشتراک کرده جای‌های نمایان را اشغال کرده شدم و می‌خواهم که در آینده در آزمون جمهوریوی شهری ولایتی اشتراک کرده جای‌های نمایان را اشغال کنم.
من ناتقولا و نازیه خواننده صنف نهم ب میباشم. در آزمون‌های بین مکتبی اشتراک کرده جای نمایی را اشغال نموده ایستادم. عین حال تیاری داده ایستادم تا به آزمون‌های شهری ولایتی اشتراک کنم و جای نمایی را اشغال نمایم و نامبرداری دهه فراب گردم. ин натиҷа на танҳо дастоварди як муассиса балки намунаи хуби заҳмати дастаҷамонаи омӯзгорону хонандагон ва дастгирии волидайну ҷомеа аст. ман ҷоймақулов зокирбой муовини директори оид ба таълими муассиси рақами 10 мебошам. муассиси рақами 10 яке аз муассисҳои калонтарини шаҳри панҷакин ба ҳисоб меравад ки дар ин ҷо 1371 нафар хонанда дар ду баст таҳсил мекунанд ва оянда кӯшиш мекунем ҳамин мактаби 10 яке аз мактабҳои пешқадами шаҳр ба ҳисоб равад ва ба ҳамагон маълум аст ки мактаби 10 дар ин мактаб бисёр кадрҳои бузург ба монанди генерал ҳамроқулов, саъдилло ҳайдаров ва дигар шахсони бароманд ки ин мактаба хонда ба вазифаҳои баланд расиданд. дар оянда мо омӯзгорони мактаби рақами 10 кӯшиш мекунем ки бо ҷаҳду талош менамоем ки кадрҳои бисёр хуб, кадрҳои баландихтисос, кадрҳое ки дар оянда барои миллату давлат хизмат кунанд тайёр кунем. мо фарзандони истиқлолият мебошем ва шукронаи истиқлолият мекунем, шукронаи ҳамин давлат мекунем, шукронаи пешвои муаззими миллат мекунем ки ҳама хел давлати зебо, ҳама хел давлати хуб дориму ғамхори хонанда, ғамхори халқ мебошам. бинобар ҳамин дар оянда мо кӯшиш мекунем чӣ хизмате ки аз дастамон мебояд барои хонандагони ҳамин диёр омода кунем. бо чунин пояи устувор ва роҳнамоиҳои пайваста мактаб ба сӯи ояндаи боз ҳам дурахшон роҳ мепаймояд.